қирғизистон аз пешрафти ҳалли баҳси марзӣ бо тоҷикистон хабар дод. бо сангрезӣ дар вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон роҳро баст. русия мехоҳад бо давлатҳои мусалмоннишин муттаҳид шавад. дар Москва ва чанд манотиқи дигари Русия радио ва телевизион дар бораи ҳушдори ҳамлаи ҳавоӣ ва таҳдиди ҳамлаи мушакӣ гузоришҳо пахш карданд. дар моҳи март намояндагони қирғизистону тоҷикистон марҳилаи навбатии музокирот оид ба масъалаи қитъаҳои баҳсбарангези марзи муштаракро баргузор мекунанд. бино ба иттилои расонаҳои қирғизӣ, ҳайати ҳукумати ҷумҳурии Қирғизистон аз 10 то 16 марти соли 2023 дар Душанбе бо ҳайати Тоҷикистон мулоқот доир намуда, дар он масъалаи делимитатсия ва демаркатсияи қитъаи умумии сарҳади давлатиро баррасӣ хоҳанд кард. ба гурӯҳи кории Қирғизистон дар ҷаласаи қарибулвуқӯъ дар Тоҷикистон 15 нафар бо роҳбарии намояндаи вижаи Девони вазирон оид ба масоили марзӣ Назирбек Боробоев шомиланд. дарозии марзи давлатии Тоҷикистону Қирғизистон ҳудуди 980 километрро ташкил медиҳад. аз моҳи декабри соли 2002 музокираҳо оид ба таъини он идома дорад. аз соли 2017 Душанбе ва Бишкек ин равандро ба таври қобили мулоҳиза густариш додаанд. бино ба маълумоти додаи кобинаи вазирони Қирғизистон, дар ҳоли ҳозир беш аз 2 ҳиссаи хатти убури марз аз ҷониби давлатҳо муайян ва эътирофи мутақобилашуда қитъаҳои боқимонда мавриди баҳс қарор доранд. дар километри 472-юми роҳи Дарвоз Ванҷ-Рӯшон сангрезӣ рух дод. ҳоло роҳ баста шудааст. таври дафтари матбуотии Кумитаи ҳолатҳои фавқулоддаи Тоҷикистон хабар додааст, талафоти ҷонӣ ба қайд гирифта шудааст. Кумита ҳамчунин ҳушдор медиҳад, ки то 10 март дар пайи боридани борон дар қитъаҳои шоҳроҳҳо хатари фаромадани тарма, сангрезӣ ва фаромадани сел боқӣ мемонад. ин ба шоҳроҳҳои Душанбе Хуҷанд, Душанбе Рашт, Душанбе Сангвор, Душанбе Лахш, Кӯлоб Дарвоз, Ванҷ Хорух, Хорух Ишкошим, Хорух Мурғоб дахл дорад. кормандони ҳолатҳои фавқулодда дар ин рӯзҳо аз шаҳрвандон даъват карданд, ки бидуни зарурати таъҷилӣ ҳаракати худро дар роҳҳои кӯҳӣ маҳдуд созанд ва ҳамчунин аз корҳои кишоварзӣ, чароғоҳ, ҷамъоварии ҳезум, шикор ва моҳидорӣ дар манотиқи кӯҳистон худдорӣ кунанд. Сергей Лавров, вазири корҳои хориҷии Русия, гуфтааст, ки тақвияти бештари равобит бо кишварҳои ҷаҳони ислом аз авлавиятҳои сиёсати хориҷии Русия аст. ба гузориши хабаргузории ТАСС, Лавров изҳор доштааст, ки Русия бо ҳамроҳи кишварҳои дӯсти мусалмонаш бар ташкили як низоми чандқутбаи ҷаҳонии одилонатару демократитар, ки бар асоси принсипҳои низомномаи Созмони Милали Муттаҳид аст, тамоюл дорад. вай дар нишасти гурӯҳи оянданигарии стратегияи Русия ва ҷаҳони ислом гуфтааст, Русия ҳамчун бузургтарин қудрати ҷаҳон ва давлату тамаддун дар минтақаи Авроосиё равобити хубу одилона ва мутақобилан муҳтарамонае бо ҳамаи кишварҳои ҷаҳони ислом дорад. вазири корҳои хориҷии Русия афзудааст, ки тавсеяи бештари ин равобит аз авлавиятҳои доимии сиёсати хориҷии Русия аст. ӯ гуфтааст, Русия ва кишварҳои мусалмонӣ дар пайи низоми чандқутбаи одилонаи ҷаҳон, ки бар принсипҳои низомномаи Созмони Милал асос ёфтаанд, ҳастанд ва мо арзишҳои ультралибералиро, ки Ғарб ба шиддат дар пайи таҳмил кардани он аст, рад мекунем. ин гуфтаҳои Лавров дар ҳоле аст, ки Иттиҳодияи Аврупо ва Амрико ва чандин кишварҳои дигари ҷаҳон Русияро бинобар таҷовузкорӣ ва зӯргӯияш таҳрим кардаанд. имрӯз дар эфири радио ва шабакаҳои телевизионӣ дар бораи эълони ҳушдори ҳамлаи ҳавоӣ дар Москав пахш шуд. вазорати ҳолатҳои фавқулоддаи Русия ин эълонро ба рахна шудани серверҳо рабт дод. тибқи шарҳи додаи вазорати ҳолатҳои фавқулоддаи Русия, ҳушдори ҳамлаи ҳавоӣ дар Москав ба воқеият мувофиқат намекунад. дар шарҳи вазорат гуфта шудааст, ки дар қаламрави Москав дар натиҷаи рахна кардани серверҳои радио ва шабакаҳои телевизионӣ дар бораи эълони ҳушдори ҳамлаи ҳавоӣ маълумот пахш шуд. ин маълумот бар дурӯғ аст ва ба воқеият мувофиқат намекунад. гуфтани субҳи имрӯз 9 март дар шабакаҳои иҷтимоӣ наворе паҳн шуд, ки дар он шабакаҳои телевизионӣ ҳушдори ҳамлаи видеоӣ дар Москавро эълон карданд. Внимание! Внимание!
Объявляется воздушная тревога. Всем немедленно проследовать в укрытие. Внимание! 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 Объявляется воздушная тревога. имрӯз дар эфири телевизион ва радиостансияҳои вилояти Свердловск ҳамин гуна хабарҳо пайдо шуданд. Сароёсати маҳаллӣ вазорати ҳолатҳои фавқулода низ хабар дод, ки серверҳо рахна шуданд. Ҳамин гуна огоҳиҳои бардуруғ дар бораи ҳамлаи ҳавоӣ рӯзи 28 феврал дар Урал, инчунин дар вилоятҳои Крим, Москав ва Воронеж пайдо шуданд. Чунин ҳодиса рӯзи 22 феврал дар Қазон, Белгород, Уфа, вилояти Москав ва Новосибирск рух дод. Баъдан вазорати ҳолатҳои изтирорӣ аз рахнашавии серверҳо хабар дод.